дар вилояти Суғд арафаи таҷлили рӯзи модарон нархи роҳгиро то 20 дирам гарон шуд. Ин ҳолат танҳо дар микроавтобусҳои дохили шаҳр мушоҳида мешавад. Нархи роҳгиро барои мусофирон аз 1,30 дирами пештара ҳоло ба 1,50 дирам баробар шудааст. Баландшавии нарх бе огоҳии сокинон сурат гирифт. онҳо навгониро аз дохили микроавтобус дар арафаи рӯзи модар шуниданд, ки ин ҳолат то андозае боиси ташвиш гардид. آخه پنسه ها کم باشد اصلا به قیمت کدگی بازارو قیمت باشد چه کده آدم ها حسابش میاد کبانم رایان انیمویم همه کدگی انیمویم قیمت شرایط به تغییر نمیاد خودی هم تو فکر کنه تو طوری نمیاد نابرو دی ارزان کرده شده гарон шудани нархи роҳгиро аз санаи 4 марти соли ҷорӣ дар асоси фармони вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 19 расман тасдиқ карда шудааст. Ронандагони нақлиёти мусофиркашон гуфтанд, ки гарон шудани нархи роҳгиро ба баланд шудани нархи сӯзишворӣ вобаста аст. Чанде аз ронандагон то ҳатто ҳолати пештараи нархи роҳгироро барои мусофирон беҳтар арзёбӣ карданд. сӯзишворӣ қимат шуд охир 1 сомон изофа шудагӣ барои ҳамон 20 дирам буром лигиде як фақат дохили шаҳр қимат шуд халос дига ҷой ахир мо ҳамон сӯзишворӣ ҳамихе истар ракиро ҳамихе истар беҳтар ронандаи хатсайри 39 Ином Саидов бошад гарон шудани нархи роҳгироро барои ронандагон то ҷои хуб арзёбӣ намуд, зеро бино ба гуфти вай танҳо нархи сӯзишворӣ гарон набуда, инчунин чанд рӯзи охир нархи қисмҳои эҳтиётии нақлиёт ва патен низ боло рафтааст. Ронандагон ҳам таъкид карданд, ки баъди чанд рӯзи ба 1,50 дирам баробар шудани нархи роҳгиро дар дохили шаҳр талаботи онҳоро қонеъ карда истодааст. саларкумоям қимат ҳама ва сӯзишворӣ қимат патентҳомо ҳам қимат шудагӣ ҳамаш хела қимат ҳам ба қимат карданд ҳамо нағд турка омдосан гӯсам ку саларка ваҳо сӯзишворӣ ҳамаш қимат ку меша гароншавии нархи роҳгиро дар шаҳрҳои Хуҷанд, Исфара, Канибодон, Панҷакент, Бӯстону Гулистон ва шаҳракҳои Бобоҷон, Ғафурову Меҳробод ба назар мерасад. ҳоло нарх барои сокиноне ки аз ноҳия ба Хуҷанд меоянд то ҷои гарон шудааст, аммо гурӯҳе аз сокинон ҳангоми пурсиши сарироҳӣ гуфтанд, ки гарон шудани нархи роҳгиро онҳоро нигарон намекунад. ҳозир ҳамаси қимат шуд кам ваям шудан закор буд яъне ҳеҷ ким вай не зид не гази моҳиям қимат барои ҳамон охир шофирҳоям чо кунад дигар бо расходотам ҳайде бало начад дигар технически осмотр шад барои ҳамон дар ҳамин ҳол сардори шӯъбаи мусофирбарӣ танзимгарии муассисаи давлатии нақлиёти автомобилӣ хизматрасонӣ логистикӣ дар вилояти Суғд Мурод Қодиров мегӯяд, ин ҳолат дар асоси арзу шикояти ронандагон ва масъулини корхонаҳои нақлиётии мусофиркашонӣ амалӣ карда шуд. дар ҳолати ба инобат нагирифтани арзу шикояти онҳо аз кор даст кашидани ронандагони нақлиёти мусофиркашонӣ ҷой дорад. аз сабаби баланд рафтани нархи сӯзишвори гази табиӣ то 4 сомону 60 дирам, нархи сӯзишвори дизели то 7 сомону 80 дирам, баланд шудани қисмҳои эҳтиётӣ, баланд рафтани нархи раванои молиданӣ, баланд рафтани гузаштани муоинии техникии солона ва патент то 20%, нархи роҳгиро аз 1,30 дирам 1,50 дирам муайян карда шуд. дар шаҳри Хуҷанд наздики 100 адад автобусҳои калон ва беш аз 700 адад микроавтобусҳои мусофиркашонӣ фаъолият мекунанд. гарон шудани нархи роҳгиро бошад танҳо дар микроавтобусҳои хурд буда ба автобусҳои калони мусофиркашонӣ тааллуқ надорад. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.